рӯзи душанбе 18 ноябр ҳукумати Тоҷикистон ба истеъфо рафт. тибқи як фармони президент Эмомалӣ Раҳмон то таъин шудани аъзои ҳукумати нав ҳайати кабинаи вазирон муваққатан дар мақомҳои худ хоҳанд монд. Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 16 ноябр баъди адои савганд давраи 4-уми раёсаташро шурӯъ кард ва рӯзи 18 ноябр истеъфои ҳукуматро пазируфт. ин дар ҳоле аст ки дар ҷомеаи Тоҷикистон ин бор бисёриҳо умедвори як ислоҳоти ҷиддӣ ва ҷавонсозӣ дар ҳайати ҳукумати навбатӣ ҳастанд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бародарзодаи Зайд Саидов боздошт шуд. Дилшод Раҳимов бародарзодаи соҳибкори боздоштшуда рӯзи 18 ноябр ҳангоми бозгашт аз Эрон дастгир шудааст. Раҳимов ба ҳайси яке аз шоҳидони асосӣ дар парвандаи марбут ба хариду фурӯши корхонаи Тоҷикатлас ба Душанбе аз ҷониби вакилони дифои Саидов даъват шуд, вале дар марз аз ҷониби мақомоти тафтишотӣ боздошт гардид. мо боварӣ комил дорем ки бо дастгир кардани ӯ барои аз Раҳимов Дилшод ягон нишондор гирифтан нисбати зак шерович мебошад. феълан ҳозир дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт гӯем ки дар ҳамин дар назди фурудгоҳ дар ҳамин раёсат мебошад. соҳибкор Дилшод Раҳимов тобистони имсол дар суҳбат бо Озодӣ гуфта буд ки корхонаи Тоҷикатласро ӯ аз шахсе бо исми Абдусамад Саидов харида буд ва Низомхон Ҷуреев ин қазияи хариду фурӯшро нодуруст тафсир мекунад. дар додгоҳи Зайд Саидов рӯзи 19 ноябр марҳилаи пурсиши шоҳидон шурӯъ мешавад. додгоҳе дар Душанбе даъвои пайвандони Баҳромиддин Шодиевро қисман қонеъ кард. додгоҳи Исмоили Сомонӣ ба ҷои 180 000 сомоние ки модари Шодиев мехост, вазорати умури дохиларо ба пардохти 14 000 сомонӣ ба наздикони ӯ муваззаф кард. мама набошам пули амино дар кор нема ҷуброни ма фарзандаш якта мондагӣ отеш бошад саришта мекунад на хони хола ба ҷо мегирад на хони тағоба на хони дига бигзори ёван тиянки бачеша пагаман дарсаш мактабаш бимонам хонад бигзори ягон ҷо гирам тиям ки муҳтоҷи на тағо шавад на амак шавад. Баҳромиддин Шодиев 28 сола ки бо гумони дуздӣ аз тарафи кормандони шуъбаи корҳои дохилии ноҳияи Шоҳмансур моҳи октябри соли 2011 боздошт шуда буд, бо ҷароҳатҳои вазнин ба шуъбаи эҳёи беморхонаи Қараболо интиқол ёфт, вале баъди 10 рӯз ҷон дод. бо мусоидати ЮНЕСКО муассисаи илмиву фарҳангии Созмони Милали Муттаҳид дар 2 соли наздик ҷашнҳои 3000 солагии қалъаи Ҳисор, 700-солагии Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ, 600-солагии Абдураҳмони Ҷомӣ ва 100-солагии Зиёдуллоҳ Шаҳидӣ таҷлил хоҳад шуд. хабарҳои бештар дар сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи шумо.